холодильникҳо нархош агар ба таври мушаххас бигӯем аз 800 сомонӣ сар мешаванд то 5500 вобаста ба қадду басташ, вобаста ба састаянеш. Стол барои зал, барои хонаҳои васеъ байнаш васеъ мешавад, боз кушода мешавад, боз дарозтар мешавад. Қолини истеҳсоли Эрон, якне манзараҳои хуби Эрон тасвиршудагиҳои марҳамат, сервант ё ки бисёре дар лаҳҷаи мо буфет ё ки горка мегӯянд баъзан, шифонери седараи антресол, дивани дуодама бо матраси тиббӣ, односпальный кроват, стенка барои меҳмонхонаҳо, двухспальный кроват дуодама, тяга дорад, бардошта мешавад. Ягон чизои лозимӣ дар кор бошанд, дар тагаш мемонӣ. Шифонер бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. Рангира слонови кости мегӯянд. Двухъярусный кроват, хоб дуқабата барои кӯдакон то синфи 5-6 5 блок дорад. Аз паст қисм иборат аст. Ҳар қисмаш бо ҷудо ҳам мешавад. Дивани подростковый возраст барои кӯдакона, подростковый возраст. Мини стенка, аз ду тараф шифонер байн ҷои пасуда. Як спальный гарнитур, ба спальный гарнитур иборат аз стенка иборат 4 метр. Ҳам ҷои либосмонӣ дорад, ҳам ҷои барои чойнуку пиёла, ягон пасуда чизе ки мемонед, марҳамат 4 метр. Мизу курсӣ барои ошхона, барои меҳмонхона. Дастрасӣ дар шаҳри Душанбе дастрасӣ ройгон аст. Барои меҳмонҳо як сеҷоя, як дуҷоя, дута якҷоя, журналный столик, кухни гарнитурҳо нав. Лаҳҷаҳо хай-тек мегӯянд. Оинаша бинед, нестандартни оина задагиянд. Спальный гарнитур ранги сафед, глянс, ҳозиразамон, шифонер 6 дара. Стол иборат аз 4 та стул шишагӣ барои меҳмонхона, барои кухни. Шифонерҳо дар ҳолати хуб қарор доранд, қариб ки наванд. Марҳамат, аз тарафи бозори Саховат, аз тарафи Хӯрокабозор тахминан 50-70 то 100 метр бозори маркази савдои Паншер мешавад. чораҳаи 46 микрорайон, ҷои мошинои ноҳияи Рӯдакӣ, 100-150-200 метр маркази савдои Паншер. Дарвозаи дуюми Паншер, марҳамат, раҳи даромад то телефонбозор, ин тараф мебелҳои истифодабурдашудае. Марҳамат. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нафи. имрӯз мо Кӯнабозор омадем, Кӯнабозори Паншер. инҷа чанд намуд мебелҳо ҳасте. видеои калон мешавад дӯстони азиз. видеоморо то охирша тамошо кунед, я лайк қати даст клик кунед. инҷа дидестин чанд қа мебелҳо нишон метем. як бозор мебела нишон метем шумо якта дӯстони азиз. дӯстони азиз, 90% одам без подписка, бе обуна тамошо мекунад. ҳамона як подписация тугмачаи сирх қати зер кунед, баъдан тамошо кунед. аммо вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк дӯстони азиз. мо сар кардем рафтем. ассалому алайкум ака. нархои холодильникро ябор гап мезадем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародари азиз, баромҷон як бор дига ба бозори Паншер хуш омадед. Хоб тамоми ҳамватанон дохилӣ ва бурунмарзиро ба фарорасии иди Саиди Фитр ва моҳи шарифи Рамазон, хоб ва наврӯзи хуҷасапай ба ин диёр табрик мегӯем. бори дигар ба маркази савдои Паншер шуморо хушомадед мегӯем. марҳамат, боз аксияи идона шид. марҳамат, яхдонҳо аз Федератсияи Россия дукони нав кушодем барои таъмири яхдонҳо, барои таъмири холодильникҳо. хоб устои электроншик тамоми намуди яхдонҳо, тамоми намуди холодильникҳоро таъмир мекунад. хоб холодильникҳоро барои фурӯш ҳам ҳастанд. Баҳромҷон, марҳамат. хоб холодильник, хоб истеҳсоли Германия, марҳамат. хоб дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 3500 сомонӣ боз савдо мешавад. хоб дастрасӣ, бори дигарам такрор шавад, дастрасӣ дар шаҳри Душанбе ройгон аст, дар ноҳияҳо, вилоятҳо то терминалҳои ҷое ки таксиҳо ҳамо
мусофирбаро мебаранд, то ҳамоҷаро бурданаш ройгон ай. Баъдтар оҷаро шартнома мекунанд, худашон мисол ба ҳамо шофёр шартнома мекунанд, чанд сӯме ки то ҳамон ноҳияҳошона барад. Халадиникҳо нархош агар ба таври мушаххас бигӯем, аз 800 сомонӣ сар мешаванд то 5500, вобаста ба қадду басташ, вобаста ба састаяниш. ҳастаи 800 сомон 80 сантиметр, аз 1 метр сар мешаванд то 2-2.20, вобаста ба ҳаҷмашон. аксарияташон аз федератсияи русия меёрем, қисми дигарашро аз шаҳри Душанбе харидорӣ мекунем. дар ҳолатҳои хуб қарор доранд. баъзеашро таъмир мекунем, баъзеаш бетаъмир меояд. марҳамат, ина халадиник хоб 3000 сомон. халадиник стинол 3 камера, марҳамат. хоб халадиник Samsung, марҳамат. халадиник Samsung. хоб дар инҷа дукон барои таъмири халадиникҳо ҳам ҳастад. хоб мана халадиник, хоб халадиники бениҳоят ҳаҷмаш калон, двухкамерни, як тарафаш хоб халадиник, як тарафаш морозилник. хоб нархи якумаш 5500 бо арзон мешавад. бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳаҷмаш бениҳоят калон. хоб мана халадиник бор истеҳсоли Германия, мана марҳамат. хоб халадиники LG, марҳамат. хоб ҳам халадиникҳо ноуфрост мегӯянд, шамол, ҳам ба тарафи барф мекунанд. баъзеш ду модел аст, ҳам шамол қатъи хунук мекунанд, ҳам барф мегиранд. хоб мана халадиники Блеск дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад, қариб ки нав аст, қариб ки нав аст. хоб двухкамерни 3500 сомонӣ. дастрасӣ дар шаҳри Душанбе ройгон аст. ноҳияҳо то терминалошона, то пеши мошинои мусофирбара ройгон мебарем. марҳамат. хоб халадиник айҳамада халадиники арзон, халадиники майдаи ҳамин бозор, халадиники Samsung 800 сомонӣ нархаш, 800 сомонӣ. халадиники Electrolux, Electrolux нархи якумаш 2800 сомон бо савдо мешавад. двухкамерни, марҳамат. бениҳоят қариб ки 2 метр, мумкин зиёдтар ҳам бошад. ҷеренҷи халадиник, марҳамат. халадиники Вилпур, марҳамат. ина халадиники Вилпур двухкамерни дар ҳолати хуб қарор доранд. халадиники Bosch, германский халадиник, марҳамат. хоб марҳамат, халадиники Атлант истеҳсоли Беларусия, якдараҳай. хоб ана морозилникаш, марҳамат. хоб бисёр халадиники хуб, фирма ина 1500 сомон. мана халадиники Daewoo двухкамерни 1200-1300 сомон бо савдо мешавад. марҳамат, халадиник Liebherr 2800 сомон, суммаи охиронгиш 2500 сомон. хоб халадиники Никай камтар, ҳаҷмаш майдатар, 1000 сомонӣ, суммаи охирониш 1000 сомонӣ. халадиники LG 1700 сомон. халадиники LG 700 сомон. дар ҳолати хуб қарор дорад, ба таври шамол кор мекунад, ях мекунад, шамол қатъи ноуфрост мегӯянд. марҳамат. халадиники майдатарин S-Media, объёми дурунаш калонтар, то 800-900 сомонӣ тахминан ҳамин нарх бо савдо мешавад. харидор агар бошад, марҳамат, савдо мешавад. марҳамат, стол барои хоб 10 барои меҳмонгузаронӣ, барои иду маъракаҳо, марҳамат, стол барои зал, барои хонаҳои васеъ 6500 сомонӣ. байнаш васеъ мешавад, боз кушода мешавад, боз дарозтар мешавад. хоб шифонер, марҳамат. хоб 3000 сомонӣ. беларусский шифонер 3000 сомонӣ бо савдо мешавад.
марҳамат. Хоб сервант ё ки бисёре дар лаҳҷаи мо буфет ё ки горка мегӯянд ба забони ҳозирзамон горка мегӯянд 3000 сомон бо савдо мешавад барои меҳмонхонаҳо барои зал байнаш барои ҷои телевизор мондан дар инҷа ягон хоб посудҳои қиматбаҳо мемонӣ барои бениҳоят хубаи 3000 сомонӣ бо савдо мешавад. Марҳамат мини стенка 1500 сомонӣ мини стенка аз ду тараф шифонер байн барои посуда барои чойнуку пиёла ягон чиз мондан. Хоб шифонер седара антресол дора марҳамат шифонери седараи антресол хоб вай болош антресол дорад 1600 сомонӣ 1600 сомонӣ. хоб диванҳо марҳамат 1000 сомонӣ дивани дувуспални крават 1000 сомонӣ марҳамат дивани ду каса 1000 сомонӣ. хоб дивани дуодама ба матраси тиббӣ дивани дуодама бо матраси тиббӣ 2500 сомонӣ. хоб односпальни крават хоб матраси тиббӣ оҳанӣ хоб 700 сомонӣ. дувуспални крават дуодама марҳамат тагаш хоб тиага дорад бардошта мешавад ягон чизҳои лозимӣ дар кор бошанд дар тагаш мемонӣ ба мисли шифонер ягон чиз дар кор дар тагаш мемонӣ. хоб 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ. шифонер хоб 2500 сомонӣ дар шаҳри Душанбе расонидан ва ҷобаҷо гузоштанаш 2500 сомонӣ расонидан ва ҷобаҷо гузоштанаш 2500 сомонӣ. дувуспални крават 2500 сомонӣ боз арзонтар мешавад дар ҳолати хуб қарор дорад. матрасаш матраси простой матраси пена бо агар муштарӣ ки хоҳад мо матрасро метавонем ки иваз кунем. дувухъярусни крават хоб ду қабата барои кӯдакон то синфи 5-6 1600 сомонӣ заводскои тоза ягон дастсоз нест заводскои тоза 1600 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат дувуспални крават 1000 сомонӣ дувуспални крават матрасаш пружина бо муфассалтар вай муштарӣ чизги ҳамаша мо фаҳмонда метавонем ҳамаша фаҳмонда метавонем. се намуд матрасҳо мешаванд пружина пена медицинский кадомеш ки муштарӣ агар хоҳон бошад марҳамат муомила мекунем. дивани падрасткови возраст барои кӯдакона падрасткови возраст хоб 400 сомонӣ падрасткови возраст барои кӯдакона 400 сомонӣ. мини стенка аз ду тараф шифонер байн ҷои посуда 1500 сомонӣ 1500 сомонӣ бо савдо мешавад. шаҳри Душанбе бозори Саховат кӯҳнабозор бозори Паншер ё ки телефонбозор ҳар як муштарӣ ё телефонбозор бозори Паншер пурсен нишон медиҳанд. хоб сектори мебелҳои истифодабурдашуда сектори мебелҳои истифодабурдашуда рақами телефон 98 35 37 боя 5 дигар бори дигар такрор мекунем 98 35 37 боя 5 бо як рақами дигар 087 654 379 087 654 379. саломат калом. саломат бошед. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.